дар минтақаи озоди иқтисодии суғ аз 30 корхонаи ба қайд гирифта шуда танҳо 18 адади он фаъолият мекунаду халос. Дар ин бора муовини директори ин минтақа Сӯҳроб Зикриёзода зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард ки коргоҳҳои дигар барои оғози фаъолият корбариро шурӯъ кардаанд. шумораи субъектҳои фаъолият карда истодагӣ нисбат ба соли 2020 4 адад зиёд шуд. соли 2020 14 адад буд шумораи субъектҳои фаъолият карда истодагӣ. 4 адад фаъолияташро ба роҳ монд. дар ин давра аз ҷониби ҳамин субъектҳо зиёда аз 10 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардид. дар маҷмӯъ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 60% афзоиш ёфт. аз ин субъектҳо аз 30 адад чунин қайд кардем 18 ададаш фаъолият дорад. дар боқимонда субъектҳо аз он ҷумла 6 субъектро ман қайд кардам ки корҳои сохтмонӣ дар соли 2021 ба роҳ монда истодаанд. аз ҷумла мана дар ҷДММ Азия Политекс, корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ ки дар назар аст ба истифода дода шавад. ин корхона бо зиёда аз тибқи бизнес нақшаи пешниҳод кардааш ҳозир зиёда аз 200 ҷойи корӣ аз рӯи иттилоӣ пешниҳод кардаи роҳбарияти корхона пешбинӣ шудааст. давоми соли 2021 ҳаҷми маҳсулоти содироти коргоҳҳои ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии суғ 150.2 миллион сомониро ташкил намудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 61.7 миллион сомонӣ зиёд гардидааст. маҳсулотҳо асосан ба кишварҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Олмон, Ироқ, Туркия, Россия ва Аморати Муттаҳидаи Араб содирот шудааст. умуман содироти маҳсулот гуфтем 105 миллион содирот шудагӣ. аз он 81 миллион ҷДМ Тачпроф содирот кардагӣ, 14 миллион ҷДМ Ариана Пласт ки асосан бо истеҳсоли велосипеду фойтунчаҳою аробачаҳои бачагону машғул аст содирот шудааст. асосан аз ҷониби ана ҳамин ду субъект ба Қирғизистон маҳсулот содир карда мешуд. ҳамин маҳсулотҳо дар ҳамин давра ҳам содирот карда шудагӣ аст. нишондиҳандаҳо афзоиш ёфтагӣ маҷмӯан гирем агар ба Қирғизистон ду субъекти мо маҳсулот содир мекард, содирот карда истодааст. имсол мо бо як корхонаи дигар ҷДМ донаи Алмос ки фаъолияташ асосан бо банду басти меваи хушк ба роҳ монда шудааст. ин корхона ба 4 давлат ба Олмон, Ироқ, Турсия, Россия, яъне харитаи содирота ҳисоби ҳамин субъектҳо зиёд шуд. ҳамзамон ҷДМ Суғдиёна Агро ки ҳамин сол фаъолияташа ба роҳ монд, маҳсулоташ танҳо бар содирот ба ҷумҳурии Ӯзбекистон равона шудааст. 4.5 миллион сомонӣ маҳсулоти истеҳсол кардагиша пурра ба содирот равона намудааст. ҳаҷми сармоягузории мустақим дар ин минтақа 18.1 миллион сомониро ташкил намудааст ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 1.2 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар ин давра сармоягузорӣ асосан аз ҷониби 6 корхона, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Оҳанкор, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Азия Политекс, филиали Ханта Канада дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар аз коргоҳҳо таъмин гардидааст. инчунин дар ин минтақа истеҳсоли зарфҳои коғазин ба роҳ монда шудааст ки маҳсулоти ин коргоҳ аз ҷиҳати экологӣ ба талабот пурра ҷавобгӯ мебошад. субъект ҷДМ Покзарф аст. соли 2020 ба қайд гирифтем. асосан бо назардошти он ки дар ҳақиқат шумо қайд кардед нисбат ба коғазҳои полиэтиленӣ, зарфҳои коғазӣ нисбатан аз ҷиҳати экологӣ фоидаовар аст, хубтар аст. барои ҳамин назардошт мо ҳамин афзалията ба инобат гирифта дар як ҷойгӣ бо соҳибкорҳои дохилӣ ҳамин субъекта ба қайд гирифтем. соли гузашта маблағи 36,000 сомонӣ маҳсулот истеҳсол кард. албатта имсол бо назардошти омӯзиши бозор ман фикр мекунам ки афзалиятнок аст бозори ҳамин зарфҳои коғазӣ бо назардошти омӯзишу тадбирандешиҳо
ҳамин маҳсулоти истеҳсолаш дар ду минтақа афзоиш дода мешавад. яке аз корхонаҳое ки дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии суғд фаъолияти пурсамар дорад, ин коргоҳи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Силкоат Воя мебошад, ки он аз соли 2011 инҷониб дар ин минтақа кор мекунад. Ин коргоҳ давоми соли 2021 7 намуди рангро коркард карда ба истеҳсолаш шурӯъ намуданд. маҳсулоти ин коргоҳ низ содироти аст. дар соли 2021 зиёда аз 300 тонро маҳсулотро истеҳсол карда дар бозорҳои Тоҷикистон ба фурӯш баромада шуд. дар солҳои 2 соли гузашта аз сабаби марз ва пандемия ба давлатҳои Қирғизистону Қазоқистон содирот нашуд. аз соли 2011 то 2019 ҳар сол беш аз 100 тонн содирот мешуд. маҳсулотҳо дар солҳои 2011 беш аз 90% маҳсулоти ашёи хом аз Туркия ворид мешуд, вале дар айни ҳол бошад 90% ашёи хом аз Тоҷикистон омада ва 10% боқӣ мондааш аз Туркия мебуд. мо дар тӯли 10 сол содироту воридотро ҷоша иваз кардем. ҳоло 18 корхона дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии суғд фаъолияти пурсамар дошта, беш аз садҳо нафар сокинони маҳаллиро бо ҷои кори доимӣ таъмин намудааст. умуман дар ҷумҳурии Тоҷикистон 5 минтақаи озоди иқтисодӣ мавҷуд мебошад, ки он барои рушди соҳибкорӣ мусоидат менамояд. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилооти хабар.